Акаҷон, инами дарои чӯбӣ чанд сум бошад, чанд ба чандан? Ё 2 ба 90 ба 600. 2 ба 90, хоб, 600 сомон. А и дарои куҷое, ака? Дарои Россия. Хоб, и то ҳамлава ҳами як нам дарай, нархиш як ая. Хоб, фақат цветошон фарқ мекунад, дигар ҳамаш нархошон як. Ина трезои пластикӣ чӣ? 1,20 ба 1,40, 670 сум, Туркия. 1,40 ба 1 20. 20. Чанд сумай? 670. 670 сомон, туркӣ гуфти, ака, ёра? Ина треза чанд буд, ака, размераш? 1,40 ба 1,70, алюминӣ. Чанд сумай? 1100 сомон. Ай алюминӣ будааста ё пластики турецкий, ака? Ина ёшан агар бугӯй, бисёр хуб мешава, ака. Ина бо ду трезагаш будааста ё чанди ай? Ян ҳам чидай? Инаш бо пастаракай? 600 сум. 600 сомон. 450 сум. Иш 400, иш ҳама чандай? 1 ба 1,20. 1 ба 1,20. Хоб, дилхоҳ размери мехостагитон, дӯстон, ҳаст дар ҳаминҷа. Бо ишҳоло заказ шава, ака. Агар заказ мекунед, тайёр мекунед, на? Ина заказ анем, тайёр мекарда дастай. Хоб, и дар ҳам дарои чӯя ё ки бои дигаранд ё чанд сумян? Не, якумаш 480, усиш 400 сум. Ё чор, якум дар 480 сомон. Хоб, ё коробкошон ҳастан ҳамаша. Ина ёш 400 сомонӣ будастай. Инсон 400 сомон. Дар инҷа мақсад, ки бо варианти мехостагитон бисёртар будастай. Ина инҷа бо дарои оҳанӣ аним ҳаст. Дарои оҳанӣ чанде, ака? 800 сум. Тамлава 800 сумай. Ина дарои оҳанӣ як табақа 800 сум, замока, клета ҳамаш тайёр. Ина пластико ҳамоан ё 620, чанд ба чандай? 1,20 ба 40. 1,20 ба 1,40. Хоб, ина, дӯстон, бо метавонем барои маълумот, ин наёш бо дарои глазок дорад, бо ба фикрам, ки фарқ мекунад. 1400 сомон. Чанда и қаду қоматаш? 2,20 ба 90. 2,20 ба 90 дастай, 1400 сом. И дурун ҳамаш ҳамоай? Ина 1900, иди табақа ая барои дари даромадгоҳи калидор, ду табақа, 1800 сом, 1800, 1800. Хоб, ӯ чанди буд? 800 суме будаста ёш, дарои як табақа. Хоб, 1350 сомон, тунукҳои ғафс. И дарон барои тунука ай чӣ хеле бошад? Тунукагӣ ҳам дорад, чӯби анима. Хоб, ина, дӯстон, фикр мекунем, ки ҳамаи дарҳое, ки ҳамаи навои гилош қати ҳамаш ҳаст. Хоб, инаи дар 1700 сомон будастай. Хоб, инаи дарош бо шиша, 3300 сом, ду табақа, се ҳазору як табақаш 2100 сом. Я ҳам як табақаша, ина як табақош, ина бо байн дар табақа, бо як табақа будастай. Ина ё ина иҷа дарои хуб хуб дастай, 1700 сумӣ, 1700 сомон. Ина ай турбоам фурӯша, яка турбои пластикӣ, ҳама размерш ҳаста, ай 90 саркардагӣ то 160 размерша гуфтеси. Я мақсад, ҳами 90-ш чанда метрш? Ӯ 26 сомон. Чанд шаю? 110, 35. 160-ш 50 сомон метрш, метрш. Ина ё чи, ака? Пластик. Хоб, ҳамаш ё ки фарқ? 48. Ина пластикое, ки барои Дилхоҳ ҷой мехостагитон мемонен. Мақсад 48 сомон будасте.